салом алейкум дӯстони азиз. Бародаро, имрӯза мавзӯи мо дар бораи мечта. Ана як хел одамо меган, савол додан, гапа росташ гуфтан мечтаи мо ток мезана. Ана барои чи бародар ток мезана? Ма и борада шумода гуфтаниям. Нигоҳ кунед, агар бо диққат боше. Тени ки ҳастаинам хеле кафидагиай, неки кор мекна. Ана сабаби ҳами токзаниш метона айсоби инами то што кафидагиай ҳами корпус даметия. Тен 100% мақсад кор мекна, неки корпус даметия. Анами темаш медона метона мисол сабабаш айми ҳастаки бо ин хеле варамай. Нехе тем мисол варамай, айми сабабам корпус даметия. Ба як чизи дигарам ба шумо гуфтам ҳатман бифаҳмонам. Бародаро, вақте ки мисол ҳастае ки мечтае ки лампочка надора, мисол света мезани, мисол гарм мекна, ну намебини сирхиша гироншавии ҳами мисол чира тен кор мекна, ну лампочка надора ё лампочкаш кор намекна. Бародаро, ай шумо хоҳиш мекунам ки ана мисол эҳтиёт бошед, тена ҳеҷ вақт ихели насанҷе. Вақте ки ихелиги санҷиди ток метона бикаша, хеле мекаша. Ана ҳатман тамоми ҳами чизе ки барқияй токай. Мақсад ток ки дошта боша, ҳатман ихе санҷи. Ихеда мекаша, ихеда мепартояд аста. Анами чиза бо эҳтиромона хоҳиш мекунам ки эҳтиёт бошем. Гуфтам ҳамира барои шумо бифаҳмонам. Бародаро, мавзӯи мо пеш видео парфта будам. Ана як дуруст пеш буд. Ана фаҳмонда будам тон ки дар бораи лампочкара мисол ба магнит сирша, мақсад чихе дар гирондан дар корай. Ана ҳавая ба шумо ина мефаҳмонам. Баъди ҳамин видео ҳамин рӯз интизор бошед. Дар ҳамин канали Хурик 90. Раҳмат ки бо мо ҳастед. Саломат бошед. Канали мо дар YouTube Хурик 90, дар Instagram Хурик 9090, дар TikTok Хурик 9090. Бародаро, ҳатман бо канали мо бошед. Раҳмат ки шумо бо мо ҳастед. чӣ саволое доред дар комментария нависед, мо ба шумо ҳатман ҷавоб мегардонем. Касоне ки дар ҳамсоягиш ниёзманд дорад, метавонед ба ҳамин дар комментария мо нависед, мо рафта ройгон кӯмак мекунем ба ҳамун шахсоне ки ниёзманданд. Раҳмат, саломат бошед.